дар ноҳияи Овон нахуст роҳбарияти вилояти Хатлон аз шароити хизматрасонии тиббӣ ҳолати зимистонгузаронӣ дар шуъбаҳои беморхонаи марказии ноҳия боздид намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки беморхонаи марказии ноҳия дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, ҳамчунин дар тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳа саҳмгузор аст. Дар ҳудуди ноҳияи Овон 100 муассисаҳои давлатии тандурустӣ ва муассисаҳои хусусӣ фаъолият мекунанд. роҳбарияти вилоят аз шуъбаҳои қабул, бемориҳои дил, шикастабандӣ ва осеби асабу амрози занона шуъбаи таваллуд дидан намуданд. Танҳо дар соли 2024 барои такмили ихтисос 10 нафар табибон ба ҷумҳурии исломии Эрон, 2 нафар ба ҷумҳурии Озарбойҷон, 3 нафар ба давлати Русия ва 2 нафар ба ҷумҳурии мардумии Чин фиристода шуда табодули таҷриба намуданд ва айни замон барои мардум хизмати тиббӣ мерасонанд. муовини раиси вилояти Хатлон бо вазъи хизматрасонии тиббӣ ба беморон дар беморхона, воридоту таъминоти муассиса бо таҷҳизоти муосири тиббӣ шиносоӣ пайдо намуданд. чуноне мушоҳида карда шуд, шуъбаи таваллудии беморхона бо муосиртарин шароити қабулу бистарисозӣ ва хизматрасонии тиббӣ таъмин буда, давоми соли 2024 таваллуди 9123 тифлакон ба қайд гирифта шудааст. барои модарони обистан ва тифлакони навзоди онҳо беҳтарин шароит мавҷуд буда, табибони шуъба ба таври шабонарӯзӣ дар хизмати онҳо қарор доранд. дар ин рӯз аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия ба 3 тифлакони навзод шаҳодатномаи таваллудии ройгон супорида шуд. зикр гашт, ки чунин иқдом бо мақсади кӯмаку дастгирии оилаҳо ба таври ҳамешагӣ роҳандозӣ гардидааст. дар ин рӯз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят бо рафти сохтумони синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии ноҳия дидан карданд. бо ҷараёни корҳои сохтумонӣ дар иншооти иловагӣ сохташавандаи назди муассисаи таълимии рақами 23 шиносоӣ пайдо намуданд. гуфта шуд, ки дар назди ин муассиса бо ташаббусу дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Овон ва бо саҳмгузории соҳибкорони маҳал 16 синфхонаи иловагӣ барои 800 ҷойи нишаст дар ду баст бунёд мегардад. зимни суҳбат ба сокинон ва шахсони эҳсонкор зикр рафт, ки чунин амалҳои ободонӣ ва бунёдкориро, ки ба манфиати ҷомеа беҳдошти вазъи фаъолият дар соҳаҳои иҷтимоӣ равона гардидааст, минбаъд низ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи роҳбарияти ҳукумати кишвар идома бахшанд ва ба сифати корҳои сохтумонӣ диққати зарурӣ равона созанд. ҳамчунин муовини раиси вилоят аз рафти корҳои сохтумонӣ дар синфхонаҳои иловагии назди муассисаи таълимии рақами 69 ноҳия боздид намуданд. дар бинои иловагии сохташаванда корҳои сохтумонӣ идома дошта, дар назди ин муассиса низ 16 синфхонаи иловагӣ бунёд мегардад. тибқи иттилоъ, корҳои сохтумонӣ дар ошиёнаи дуюми иншооти мазкур идома дошта, пас аз анҷоми корҳои бунёдӣ имконияти фарогирии 800 хонанда дар ду баст фароҳам оварда мешавад. ҷиҳати тақвияти фарҳанги китобхонии насли наврас эълон гаштани соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ аз ҷониби раиси вилоят бо волидайну хонандагони муассисаи таълимии рақами 80 вохӯрӣ доир карда шуд. зимни ин ҳамоиш гуфта шуд, ки эълон гаштани соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ дар омодасозии хонандагон ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст мусоидати фаъол намуда, аз ҷониби дигар ҷиҳати ҷалби бештари наврасон ба китобу китобхонӣ қавӣ гаштани сатҳи адабиётдӯстии наврасон замина мегузорад. китобу китобдорӣ барои пешрафту ташаккули ҳаёти иҷтимоии ҷомеа нақши муассир дошта, рушди ҳар ҷомеа барои нигоҳ доштани мероси фарҳангӣ ва илмию адабӣ ба ин мавзӯъ иртибот дорад. дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба айёдати собиқадорони меҳнат, арзгузорӣ ба заҳмати бесобиқаи кӯҳансолон, ки дар гузашта барои пешрафту шукуфоии ватан, тарбияи насли ҷавону наврас, пойдору устувор нигоҳ доштани арзишҳои олӣ, истиқлолияти давлатӣ, сулҳу субот саҳми шоиста гузоштаанд, аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар ҳамин замина муовини раиси вилояти Хатлон ба айёдати 2 нафар сокинони ноҳияи Овон, собиқадорони меҳнат Нуруллоева Истад, модари 102 сола ва Фақирова Сайлонбӣ рафта, бо ин модарони солманд суҳбати гарму самимӣ оростанд. зимни дидорбинӣ ёдовар шуданд,
ки роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба хусус роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ба заҳмати собиқадорон арҷ мегузоранд ва таъкид мекунанд ки эҳтироми собиқадорону модаронро ба ҷо оваранд. Бо ҷонибдории том аз ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят низ пайваста аз ҳолу рӯзгори собиқадорону кӯҳансолон боздид мекунанд. аз ин иқдоми инсондӯстона модарони солманд изҳори сипосу қаноатмандӣ намуданд ва таманнои ободиву пешрафту гулгулшукуфии меҳанро намуданд. чунин ташаббусҳои нек минбаъд низ идома меёбад ва ба заҳмату садоқати собиқадорону кӯҳансолон арҷ гузошта мешавад. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоъоти ахбор.